дар майдони планетарии шаҳри хуҷанд ба муносибати рӯзи кайҳонавардон озмуни расми беҳтарин ихтироъкориҳои нав ва гулдозиҳо доир гардед. дар он хонандагони муассисаҳои миёна аз шаҳру ноҳияҳои вилоят бо ҳамроҳии роҳбаронашон расмҳо, гулдозиҳо ва ихтироъкориҳои худро ба намоиш гузоштанд. хонандагон бо тасвири аксҳои ҷолибу диданӣ ихтироъкориҳои нав ва гулдозиҳои тоҷикона аз ҷониби намояндагон, кормандон ва дигар масъулон баҳои баланд гирифтанд. мо дар маҳфил бо истифода аз ресмонҳои пахтагин, пашмӣ ва синтетикӣ, гулҳои ороишӣ, лола, садбарг, бобунем, либосҳои гарм, сарпӯш, нимтанам, гарданбанд, куртачаҳои бачагонаро мебофем. ғайр аз маҳфили бофандагӣ дар маркази таҳсилоти иловагии ноҳия боз маҳфилҳои қурокдӯзӣ ва кашидадӯзӣ амал менамоянд. гуфта шуд ки ин иқдом ба хотири ҷалби хонандагону ҷавонон ба ихтироъкорӣ ва тарғиби ҳисси меҳандӯстиву меҳанпарастӣ мебошад. ҳамчунин намоишҳои ҷолиб, рақсу суруд, суруру шодмонӣ, гуфторҳо вобаста ба таҷлили рӯзи кайҳонавардон аз тарафи тамошобинон гарм қабул карда шуд. дар баробари ин кормандони соҳа фикру андешаҳои худро оид ба таҷлили рӯзи кайҳонавардон ва баргузории чунин як чорабинии диданиву хотирмонд баён доштанд. шавқу рағбати бениҳоят калон ба соҳаи илми афлоқ, кайҳон ва космонавтика доранд муқаррар карда шуда, мин баъд мо хоҳони онро дорем ки онҳо дар ҳамин самт аз ҳамин худи хонандагон оянда космонавтҳо, дӯстдорони илми афлоқ ва ситорашиносон мебароянд. ҳамчунин дар ин рӯз хонандагону наврасон дар ошӯёнаи дуюми планетарии филмеро доир ба моҳ, ситорагон ва дигар ҷирмҳои осмонӣ тамошо карданд. масъулони соҳа гуфтанд, дарҳои мо ҳамеша барои сокинон ва тамошобинон боз аст ва мо аз эшон даъват менамоем, то барои васеъ кардани ҷаҳонбинии худ, шинос шудан ва маълумот гирифтан оид ба тасвири кайҳон, ҷирмҳои осмонӣ ба ин ҷо ташриф оранд ва дониши худро сайқал диҳанд. Информация, посланная с этих космических кораблей, сейчас помогает нам ответить на один из самых важных вопросов. Сможет ли человек выжить на Луне в течение длительного срока?